ки ҷуръат дорад ки ҳозир занг бизанад ва бигӯяд ки модарҷон ман шуморо дӯст медорам? ки ғайрат мекунад? ки ҷуръат дорад ки ҳозир занг бизанад ва бигӯяд ки модарҷон ман шуморо дӯст медорам? медонӣ вақте ки модар ин суханро мешунавад, аввалин чизе ки ба ту мегӯяд ин аст ки писарҷон, ман ҳам туро дӯст медорам. ва ту чӣ шуд? чӣ ҳодиса шуд? чунки модар ҳайрон мешавад, хавотир мешавад ки оё ба фарзандам ягон ҳодиса рух дода бошад ки занг заду яку якбора ин суханҳоро гуфт. медонӣ барои чӣ ҳайрон мешавад? чунки ин гуна суханро ки модарҷон ман шуморо дӯст медорам, бори аввал аз забони фарзанд мешунавад.